қабристони деҳаи Шибанай дар ноҳияи Темурмалик. Хусрав Одинаев писари 15-солаеро ки баъди шиканҷа шудан ба ҳалокат расид, дар ҳамин ҷо дафн карданд. дар зодгоҳи падараш Парвиз Одинаев ки дар марги ӯ муттаҳам мешавад ва ҳоло дар боздошт аст. намояндагони ҳукумати ноҳияи Темурмалик гуфтанд, Одинаев соли 2005 ба шаҳри Турсунзода кӯчид. раиси маҳалла буд, дар ҳамон маҳалла буд. муно ҳам бозитар бисёр дар ҳамон масҷид хидматдор пештарашон ҳамин Парвиз. хеле бачаи ганда набуд. мо ҳам рафтаги мо чанд буд. ҳамҷо вақте ки рафтем бо мудиро хурданда дар хити хонаи Парвиз ҳам меҳмон шуд, мехари якум шудам. ҳодиса рӯзи 26 июли имсол рух дод. навори навраси шиканҷашуда ки зоҳиран худи падар сабт кардааст, дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш шуд ва хашми корбаронро барангехт. токунун садҳо нафар рафтори Парвиз Одинаевро накӯҳиш карда хоҳони ҷазо гирифта нашуданд. мавқеи ӯ ва назари ҳамсару наздиконаш маълум нест. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт, Одинаев писарашро ба дуздӣ гумонбар дониста ҷазо додааст. дар ҳукумати ноҳияи Темурмалик гуфтанд, Хусрав пеш аз ҳодиса аз хонаашон фирор карда ба назди бобояш рафтааст. бисёре аз корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштанд ки тарафдори тарбияи фарзанд ҳастанд, вале на ба ин шевае ки Парвиз Одинаев раво дидааст. бархе амалкарди ӯро ҷинояти нобахшиданӣ номиданд. дар ҳоле ки назари наздиконаш дастрас нест, раиси ноҳияи Темурмалик ҳодисаро нанговар хонд. ӯ гуфт, ба иттилои гирифтаашон Парвиз Одинаев хислати хуб дошт, аммо гоҳе зуд асабӣ мешуд. من زمان نمیگرده که خودمونی پلیسش شده چون نانگوار شده بود یکی در اصل خاراکتری بسیار چی نداره بهترین اینسونه یک چیز تزی داره که یک وقت میمونه یک تایم میمونه اصلا شما که بیرون میشه که هم اصلا حالا دیگه نمیفهمم چی کنه بعد اون میاد پیشم میگه که این چه مقطعی نیست میگه همین خیلی چیزو شرح داده. Парвиз Одинаев бо гумони қасдан расонидани зарар бо оқибатҳои вазнин дар боздошт аст. ба вай аз 10 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. ӯ ба ҷуз Хусрав Одинаев 3 писар ва 1 духтари дигар дорад.